салом гулдухтарони зебо. ҳама каса хуш омадед ба саҳифаи ман. дар навори гузашта ман дар бораи 5 хислате ки зебогии рӯйро кам мекунад маълумот дода будам. агар шумо ин наворро тамошо накарда бошед, ҳатман тамошо кунед, чунки бе донистани он 5 хислат шумо наметавонед зебогии худро ва ожангҳои рӯи худро ҳамвор созед. ман силкаи ин наворро дар таи комментария ё ки дар ҳамин таи видео ба шумо закрипит карда мемонам. аввал он наворро тамошо кунед, он 5 хислатро аз худ дур кунед ва баъд ин маскаҳоро ба худ истифода баред. дар бораи саломатӣ ва зебогии тавсияҳо маълумотҳо хелеҳо зиёданд, вале якмин дараҷа он меистад ки он чизе ки мо истеъмол мекунем ҳамон астем. чӣ қадаре ки мо ғизои солим истеъмол мекунем, ҳамон қадар саломатии мо хуб мешавад. чӣ қадаре ки дар рӯи экран мебинед ғизои солим ва носолимро. чӣ қадаре ки шумо кӯшиш мекунед ғизои солим истеъмол кунед, ҳамон қадар саломатии шумо хуб мешавад ва аз ин ғизоҳои носолим мисли напиткаҳо, шириниҳо, фастфудҳо худдорӣ кунед. ва дуюм дараҷа бошад духтаро, ин тарзи нодуруст шиштани мо ҳаст. агар дар сари компютер ё мошина ё ки бисёр духтарҳоро мебинам ки телефонро ба даст мегиранд ва дар ҳолати нодуруст мешинанд, ин ҳам ба спазмаи пушти гардан, мушакҳои пушти гардан, стун муҳра спазма мегирад ва боиси пайдоиши ожангҳои рӯй мегардад. чӣ хеле ки ҳам брилия мегӯянд, ҳам ожангҳои пешонӣ. дар оянда духтаро ман кӯшиш мекунам ки дар бораи ҳамаи ин чизҳо, масҳи гардан, масҳи рӯй ба шумо маълумот диҳам. ҳатман дар канал обуна шавед ва наворҳоро интизор бошед. дар ин ҷо бошад ман ҳамон маҳсулоте ки барои духтаро истифода мебарам. ин ҳамаз жёстки пилингҳо ҳаст. инро фақат косметологҳо метавонанд истифода баранд, ё ки агар ҳамон духтароне ки косметолог эстетист хондагӣ ҳастанд ва ё ҳам метавонанд истифода баранд. ман бо ҳамин тарзи фраксионна мезотерапия, жолти пилинг и всесезонни пилингҳо мо духтароро табобат мекунем. ва ҳозир ба шумо якчанд намуд маскаҳо дар шароити хона, шумо пурсида будед ки дар шароити хона чӣ тавр маскаҳо тайёр кунем. маскаҳое ки хеле эффекти нағз дорад ба шумо тавсия медиҳам. мана духтаро дар ин ҷо як картошка, як сабзӣ ва асали тозаро истифода мебарем. картошкаву сабзии ман миёна ҳаст. ман миёна гирифтам, чунки ин маскаро мо метавонем 3 рӯз ё 4 рӯз нигаҳ дорем. баъди 3-4 рӯз аллакай ин вайрон мешавад, муҳлати дароз истифода бурда намешавад. мана духтаро аввал ҳамехел бо блендер дошта бошед, бо блендер тароша дошта бошед, бо тароша сабзӣ ва картошкаро майда қима мекунем. хел майда қима мекунем, мемонем як 5 дақиқа барои обаш баромадан меистад. кӯшиш кунед ки картошка ва сабзӣ навро гиред, чунки оби ӯ зиёд аст. агар кӯҳнаро гиред, обаш камтар мебарояд. ва хел ман дар дока гирифтам, барои обашро гирифтам. мана обашро наздакак ҷафида мегирем. мана духтаро аз як сабзию картошкаи ман гирифтагӣ ҳамин қадар шираш баромад. агар шумо зарфи майда дошта бошед, барои камтар ҷӯшондан зарфи майда ба мегиред. инро ҳозир мо асал якҷоя карда нигоҳ карда истед чанд қадар инро метасонем ва каме дар ҳолати ҷӯшидан мебиёрему дар вакак аз болои оташ мегирем. мана духтаро ҳамин қадар асал ба мо кифоя аст. асали тозаро истифода баред. ман ҳамин хел нағзакак тез алараш кардан мегирем ва баъди 1 дақиқа ба ҳамин ҳолат мебиёд. мана мисли атолача мешавад. тез ҳамин хел омехта кардан мегирем.
ин аллакай 2 дақиқа рафта истодааст духтаро. бисёр мо инро намеҷӯшонем, каме дар ҳолати ҷӯшидан мебиёрему тамом. мана ҳозир нигоҳ кунед, нишон медиҳам. мана ана ҳамин қадар ки шуд, ҳамаашро зудтар омехта мекунем алараш карда ва дарвақак аз болои оташ мебардорем. мана ҳамин қадар ба мо кифоя аст духтаро. маскаҳои хонагӣ хелеҳо зиёданд духтаро. боз мо метавонем аз гулҳои алоя, аз дигар намуд маҳсулотҳо чунин маскаҳоро дар шароити хона тайёр кунем. асос танбалӣ накарда, ҳар рӯз ин чизро тайёр карда, як 10 дақиқа барои худ вақт ёфта, ҳар рӯз инро истифода баред. агар шумо ягон қутичаи креми холӣ дошта бошед, метавонед ин маскаро дар ҳамон қутичаҳо гиред ва дар муддати 4-5 рӯз истифода баред. ва ҳамчунин дар рӯи худ аз тарафи бинӣ ба тарафи гӯш ҳамаи намуд маскаро, ҳам масҳи рӯро, ҳам маскаро чизе набошад, ҳамин тавр мо метавонем молем. инро як қабаташро ҳам хел нағзакак мемолем, мемонем хушк мешавад ва боз дуюм қабаташро мемолем. баъде ки хушк шуд, ин метавонем рӯи худро маҳз кунем. ҳозир бо чунин тарз мо метавонем маҳз кунем рӯйро баъди хушк шуданаш. мана духтаро остаҳакак бо як панҷа ё ки бо 2 панҷаи худ метавонед ҳамин хел аз тарафи қош ба тарафи гӯш, боз аз тарафи поён ба болои пешонӣ ҳамин хел масҳ мекунед. мана аз тарафи бинӣ ба тарафи гӯш меравад духтаро. ин тарзи лимфаток, лимфадренажный массаж мегӯянд инро. баъде ки ҳамин хел асал дар рӯи хушк шуд, мана ҳамин хел эффект метиҳад ва ҳамон пӯстҳои рӯе ки дар рӯи мо хушк шудааст, онро ҳам мегирад. мана ҳамин тавр. баъде ки инро кардем, бо хлоргексидин ё ки салициловый лосьон агар дошта бошед, рӯи худро нағзакак тоза мекунед. хуб духтаро, боз дуюм намуди маска аст ки ин ҳам дар шароити хона тайёр карда мешавад. агар ҷурғот дошта бошед, ҷурғот ё кефир дошта бошед, бо кефир ва дрожжа. дар ин ҷо 2 қошуқ ҷурғот ҳаст. ин маска хеле витаминҳо ва элементҳои зиёд дорад. B1, тиамин, B2, рибофлавин, B3, ниацин ва дигар гурӯҳҳои витаминҳои B аст. бар зидди равғаннокӣ, сурухиҳои калони рӯй, яъне пораҳо, пӯстро намно мекунад ва ғизои хуб медиҳад. мана ҳамин қадар маҳсулотро нағзакак омехта мекунед. ин мисли тональный крем мешавад. нағзакак омехта мекунед ва ба рӯи худ ҳамин тавр мемолед. дар муддати 10-15 дақиқа нигоҳ медоред ва рӯи худро тозакак шуста, боз бо хлоргексидин ё ки салициловый лосьон тоза мекунед. хоб духтаро, аз ҳама чизи беҳтарин ин равғани зайтун аст, яъне оливковое масло. шумо ин равғанро метавонед аз ҳама ҷо дастрас кунед, аз мағозаҳо ва аз дорухонаҳо. ман ҳамин намудашро ман ба ҳама истифода мебарам, ҳам ба кӯдакон, ҳам ба калонсолон, ба пӯсти хушк, ба пӯсти равғанин ва хелеҳо фоидаи зиёд дорад. равғани зайтун яке аз беҳтарин воситаҳои табиӣ барои нигоҳубини пӯст аст. он дорои витаминҳо, антиоксидантҳо ва кислотаҳои равғанӣ мебошад, ки пӯстро ғизо медиҳад, намнок мекунад ва муҳофизат мекунад. ҳатто баъди макияж кардан, косметика кардан, тональный пудра кардан, шумо ки шустед, ҳатман бо равғани зайтун як бор пок кунед, чунки он аз ҳамон даруни пораҳо, шикофиҳои рӯи шумо ҳамаи он косметикаҳо, тональный кремҳое ки шумо молидед мебарорад. ва ҳамин тавр метавонем мо рӯи худро маҳз кунем. ман камтар ин наворо ускорид кардам. мана модели мо ҳамин хел зебочаи хушрӯча аст. дар ҳамин модел ман нишон метиҳам. ин бошад барои ҳамон рахҳои пешонӣ, ожангҳои пешоние ки ба шумо пайдо мешавад. ва гирди лабро ҳамин тавр бо дастони худ бо оливковое масло шумо метавонед ҳамин хел масҳ кунед.
باز میتوانید با چنین اسباب ها اگر داشته باشید روی خود را مسح کنید. همینطور با گوش از طرف بینی به طرف گوش، این طرف لیمفاتوک به می رود، خیلی ها افکتی خوب میدهد و برای آژنگ های گردی بینی، قوش همینطور میتوانید استفاده برید. اگر از این چیزها نداشته باشید باز میتوانید از قاشق استفاده برید. قاشق هم خیلی ها افکتی نازم میدهد. خب دخترها، این یک چند توصیه هایی بود که من به شما دادم، مسکه های خانگی و باز خیلی ها زیاد هستند. این چیزها بهترین هایش هست که من انشالله آسته آسته در آینده نوار کرده به شما توصیه میدهم و طرز مسح روی را، مسح پشت گردن را، اینها هم نشان میدهم به شما. دخترها حتما به کانال ابونه شوید، لایک های خود را فراموش نکنید و اگر این مسکه را استفاده بردگی باشد حتما در کامنتری نویسید که افکت چه خیلی شد، به شما پسند آمد یا نه. در آخر در امان الله باشید. خداوند نگهبانتان.